суба хайр тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир дар анамин дукони рақами 61 аз бозори Корвон дар омадгоҳи рақами 12 анамхе новинка омадагӣ ҳаст. Як навор карда барои шумо ма пешниҳод мекунам. Марҳамат дар кор бошад, нависе доставкара пурра мефаҳмонам. Ира бинед чӣ хе новинкаи хуш омадаи тройка. Иҷада шарф доранд. Шарфошон ҳам хе гирбишини мулоими хушрӯай. Шарф, курта ва абая. Чанд ранг доранд? Абаяҳошон мрамранд. Барашка мрамр. Марҳамат, нархи дона 350 сомон, оптум бо арзон мешавад. Метавонед ҳозир рангошан нишон метам, метавонед интихоб кунед. Бинед чӣ хушрӯча. То размери чанданд? 54, 56. То размери 54, 56. Ина бинед хушрӯ беҳад. Ино ҳамаш анамон нусхои 2500 ҳаст ко аз королевский бархат. Ҳамон нусхоянд. Ана ин куртоҳо чанданд? Куртоҳоям хушрӯ бзиянд. Донада 400 сомон. Иҷада ана инаш сиёҳай. Материалаш хеле бошайра. Ранги чорни принци оригинало ҳаст ко рангам хеле ай материалаш. Ана ин сабзай, сабзи голда. Ва ҳастай инчунин ранги кабуд. Ё то размери чанданд? Ино без размер. Ино бе размер будиян. Мешава стандарт будай размераш. Азёстинашонам нишон метиҳам. Ке намудаш хушрӯ. И тақрибан то одамои размери 54 мешава. То 54 мешава. Ина новинка. Баъд инчунин ҳаст ана ин двойка. Бисёр хушрӯ. Тройка не двойка я? Двойка 350 сомон донада. Оптумда бо арзон мешава. Чӣ рангаш хушрӯ и цвет. Ина иҷада манекенда ма шумода нишон метиҳам. Ба ҳазур тамошо кунед. Дар танаям нағза ихе манекендаям хушрӯай. И чанд буд? 350. Не размераш. Размер 46 то 54. Ина инош ламиражиай. Хулас инамино ҳамаш новинка омадай. Бо нархи 350 сомон. Донада. Оптумда бо арзон мешавад. Дӯстони азиз, ба ҳазур метавонед интихоб кунед. Мо шумода бо оптумда арзонтар карда метем. Ина иҷада хоҳарҷани ёрам нишон метед. Инчунин иҷада амхе куртои новинка ҳаст. Беҳад фасон моделои ҳозира. Куртоҳо чандиянд? Куртоҳо 300 сомон донада. Оптумда бо арзон мешавад. Бинед бо истинакошон чӣ хушрӯ кардаги. Ана иҷа бинед чӣ чанд намудаш будай. Ҳузурш ду тарафа, инаш як тарафа. Иноям ҳамин нархана 300 сомон донада. Марҳамат. Иҷа мрамриш ҳастай. Барашка роз мрамр меган дӯстони азиз. Иҷа баъд поёнда бошад ламира жиш ҳастай. То размери чандай? То размери чандай? 46 то 56 размер ҳастай дӯстони азиз. Ана ино чанд сума буданд? Дона 300 сомон. Иноям ҳастай. Ва ана ин новинко ҳаст. Ино чанданд? Инам 300 сомон дӯстони азиз. Диде. Марҳамат 300 сомон. Размерош ҳастай. Ана ин хушрӯ яктая я ин модел? Кани? Ина бинед ана ин моделам модели хушрӯ. Необычный чӣ хеле меган. Чандиянд? Ям 300 сомон. Размераш то чанда? Размер 46 то 56. 46 то 56. Разведкошку ям нишонтем. Сабз доштай аз ин. Ина марҳамат. Ина қафоштай ба фикрам. Не, тамом шуда дӯстони азиз. Дигар рангош ҳаме ки омад бо ма омада як навор карда шумода пешниҳод мекунам. Бо ҳамин видеора ҷамъ баст мекунем ва видеои дигар мешавад аз палтоҳо. Тамошо кунед. Каседа дар кор бошад, доставка ҳаст. Хайр, боқӣ саломат бошед.